салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархи. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. یا 1300 1300 сум. Размери чанд ай? 26 алюминий скорсо автоматика дисковш до қабата хавел чай зурай састенш Ана дуюмги шака. ё як рад инам 4 та 4 шам хели ай наусета дигариш корейский ай алюминий 8 тага скорсо дисковш до қабата тормозош диски ай Размери я? 26 ай Нархаш? 2300 Ана ё гончко гончной зуран хели нарху 650 сум дискои ям до қабата скоростной зуран ки медава Нархаш? 650 сум Ями чорт на? Я ҳамаш? ҳамаш ям 1300 сум мо даснамда айс пусидага иҷоза дидем. Айс компания шигане? айс инаи беларус ай неки хели састани зур ай ё нами пачка беларус ай 1500 сум 1500 сум. о берундагиош нархаш фароғ кун. берумдагиш оли тайёр накардагием мақсад оли арзунушам ҳастай 650 сум 550 сум инаи дескиҳо ҳастай 350 сум о 350 сум. Арзон шам мехоҳам. хай ёбо савдо мешавамаш Я манзилату номератун акам. иҷа колхоз Россия чойхонаи Самарқанд хай биёед бо чақчақ мекунем савдо мешава ҳамаш. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. саломат бошед.